бародарое ки хоҳиши гузаштани границаро доранд аз шаҳри Москва ва Московская област. Акаи Мухриддин ба шумо кӯмак мекунад. Мошиношон мошинои замонавӣ, салонои кушод ва иншаллоҳ шумо соғ саломат рафта мебиед. Номерое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳатман аз номи канали Чигап салом расонед ва шумо роҳи сафед. салом алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо як программаеро нишон медиҳам ки дар ин программа шумо метавонед хитона пир кунед ё ки риш монед ва дигаро. Чӣ хеле ки шумо медонед, одамои популярни дар Тоҷикистон ин программа истифода бурда хитшона пир кардан ё ки риш мондан ва бисёри бачаҳо айман хоҳиш карданд ки дар бораи ин программа камтар маълумот диҳам ва чӣ хеле пир кардан ва риш мондана нишон диҳам. Дар имрӯза видео бошад ман барои шумо нишон медиҳам. Барои ҳамин то ахири видео тамошо кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. Барои программаи установка кардан медароем ба Play Market ва дар ҷои поиск менависед Face App бо ҳарфҳои англисӣ. Ва программае ки якум буромад, инамин программае установид мекунед ва баъди установид кардан открит мекунед. Хоб, баъде ки ба программа дохил шудед, галерея интихоб мекунед ва сурати даркориро интихоб мекунед. Ва баъде ки суратро интихоб кардед, дар поён мебинед ҳама функсияҳо барои шумо нависонда мондагӣ. Масалан мегирем пир кардан. Чӣ хеле ки мебинед дар инҷа пир кардан ҳаст ва пир кардан бо риш. Ва асосан аз ман хоҳиш карда буданд риш мондан. Инамин барада ба медроед. Ва чӣ хеле ки мебинед автоматически риш мемонад барои шумо ва шумо метавонед ҳамин хел ба худ риш монед ё ки худро пир кунед ё ҷавон. Ва барои сахранид кардан преминит интихоб мекунед ва ай тарафи рост угли болоро бинед, значоки сахранид аст, интихоб мекунед. ба галерея дохил мешем ва чӣ хеле ки мебинед сурат сахранид шуд дар телефони мо. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. Агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. Хайр, дар паноҳи худо бошед.